ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо барномаи такси Арвандро тамошо доред. ҷое ки ҳар шаҳрванд на танҳо ба манзил, балки ба бурти калон ҳам мерасад. имрӯз моро саволҳои шавқовар ва лаҳзаҳои хандаву ҳаяҷон интизор мебошанд. шартҳо оддӣ мебошанд. ҷавоб диҳед, бурд намоед ва ба самти худ бирасед. пас камарбандро маҳкам кунед, мо оғоз мекунем. ин барномаи такси Арванд. ассалому алайкум, хуш омадед ба такси Арванд. имрӯз ронандаи шумо ман ҳастам ва сафари шумо ройгон аст. وعلیکم السلام. омода ҳастед иштирок кунед дар ин бозӣ? البته. ба маркази шаҳр назди китобхонаи Тоҷхоҷи Асири меравем. البته. инак ман ба шумо шартҳои бозиро мефаҳмонам. дар рафти сафарамо ман ба шумо 6 савол пешниҳод мекунам. агар ба 2 савол шумо дуруст ҷавоб диҳед, шумо соҳиби 100 сомонӣ бурд менамоед. агар шумо ба 4 савол дуруст ҷавоб диҳед, бурди шумо 250 сомонӣ ташкил метиҳад ва агар ба ҳамаи саволҳо, яъне 6 савол ҷавоб диҳед, шумо ҳамагӣ 500 сомонӣ бурд мекунед. боз ба шумо ҳуқуқи як маротиба ба савол хато ҷавоб додан ҳаст ва кӯмак пурсидан бо занги телефон ба дӯсту ёратон мебошад. хуб, шумо омода ҳастед мо бозиро старт кунем? ها مایلش. хеле хуб. якумин савол саволи оддӣ мебошад. кадом сайёра ба офтоб наздиктар аст? 4 вариантҳо: меркурий, зухра, замин ва ё ин ки миррих, яъне ки марс мебошад. به فکرم مرکوری. меркурий дуруст аст. наздиктарин сайёра ба офтоб ин меркурий мебошад. табрик, шумо ба як савол дуруст ҷавоб додед. инак саволи дуюм. пуле ки аз бонк ба қарз гирифта мешавад чӣ ном дорад? пасандоз, қарз, тӯҳфа ё ин ки грант? کردیت میگیرد آدمو به فکرم. قرض این کردیت میشد به فکرم. дуруст. шуморо табрик менамоем. шумо ба 2 савол дуруст ҷавоб додед ва бурди шумо 100 сомониро ташкил медиҳад. каме дар бораи худро муаррифӣ мекардед ба мо? من حاضر در نفقه هستم و نسل نورس درس میدیم. معلمه هستم در مکتب. حالا هم بعد از نفقه 10 سال است که من در مکتب کار میکنم. ба шумо аввало миннатдории худро баён карда ҳастем, чунки муаллимаҳон ин як вазифае мебошад ки насли наврасро ба роҳи рост, одобу услуб ва донишро мефаҳмонанд. фикр дорам ки ба ҳамаи саволҳои мо дуруст ҷавоб медиҳед ва бурд мекунед. ببینیم میسنجیم. инак муаллимаҷон, саволи сеюмро ман ба шумо мегӯям. مایلش. рамзи Тоҷикистон дар парчам кадом аст? ин уқоб, паланд, тоҷ ва 7 ситора ва ё ин ки офтоб? البته توج و 7 ستاره میباشد. رمز تاجیکستان میباشد. ҷавоби шумо боз дуруст мебошад. ба 3 савол шумо дуруст ҷавоб додед. бонки Арванд, хеле ки мо гуфтем, инчунин хизматрасонии маблағгузаронӣ ба шаҳри Ӯзбекистон дорем. барои маблағро ба набирачатон ё аъзои оилатон фиристодан ба шумо ба танҳо аз ҳамёни электронии бонки Арванд истифода бурдан лозим мебошад. онро шумо аз Play Market ва App Store ба телефонатон насб карда онлайн идентификатсияро мегузаред ва кортҳое ки дар Ӯзбекистон онҳо истифода мебаранд метавонед ба Ӯзбекистон равона кунед ё ин ки ба номашон равона кунед бемалол, бемушкилӣ. аъзоёни оилаи шумо, набирагонатон, фарзандонатон маблағ қабул метавонанд. инчунин ҳам маблағҳое ки вақтҳо аъзоёни оилаи шумо ба шумо мефирстанд, инчунин шумо қабул карда метавонед. البته این بسیار یک پیشنهادی است. من البته استفاده میبرم. саволи навбатии мо. пин-код чист? ин
рамзи телефон, яъне ки рақами телефон, рамзи махфии корт, рақами ҳисоб ва ё ин ки насаб мебошад. пин-код албатта рамзи махфӣ. рамзи Шахс махфӣ. бояд донад ки вақте ман ба картаи нафақаи додану пин-кода дода, ҳамон вақт ман ба гуфтагӣ будам ки ина ягон кас диданаш мумкин нест. дуруст аст. барои ҳамин ман бояд ҳисоб мекунам ки ин махфӣ аст. албатта ҷавоби шумо дуруст мебошад. шумо ба 4 савол дуруст ҷавоб додед ва бурди шумо 250 сомониро ташкил дод. кадом кӯлро дили кӯҳҳои фан меноманд? дили кӯҳҳои фан. инак ҷавобҳо: қарокӯл, искандаркӯл, кӯли сарез ва қайроқум. фан ба хотиратон меорам ки шумо метавонед ба яке аз наздиконатон занг занед ва пурсон шавед ва инчунин агар шумо мушкиле кашида истода бошед ҷавоб медиҳед. агар наводо хато ҷавоб диҳед, лекин ба шумо бурдатонро аз даст намедиҳед, чунки шумо ҳуқуқ доред ба як ҷавоби хато. фан ба фикрам ин тарафи райони Айниба наздиктар. хуб, Айниба кӯли калонтарин ба фикрам Искандаркӯл мебошад. ҷавоби шумо Искандаркӯл. хеле хуб, ҷавоби шуморо ман қабул мекунам ва ҷавоби шумо дуруст мебошад. бале, Искандаркӯл мебошад. наг мегузарем ба саволи каме мураккаб. фоизи мураккаб чист? варианти а: қурби баланд, фоиз болои фоиз, ҷарима ва ё ин ки комиссия. беёрӣ намешад. саволо ман ҳозир ту хонда метиҳам. ҳамонам ҷавобаша ман ҳозир затрудняюсь ба гуфти русо. фоизи мураккаб чист? фоизи мураккаб чист? фоизи мураккаб. қурби баланд, қурби баланд, фоиз болои фоиз, фоиз болои фоиз, ҷарима ҷарима ва комиссия. ва комиссия. кадомаш? фоиз болои фоиз. фоиз болои фоиз. ҷавоби шумо инак фоиз болои фоиз. шумо розӣ ҳастед ҳамин ҷавоб дидед? акнун ёрдам гуфтем инҳо медонанд. хуб, набератон ба шумо дуруст ҷавоб доданд. ки асари одинаро навиштааст? садриддин айнӣ, абулқосим фирдавсӣ, умари хайём ё ин ки абдуллои рӯдакӣ. садриддин айнӣ ҳамаи асарошо қариб медонам. садриддин айнӣ навистааст. ман боварӣ доштам ки шумо ба ин савол дуруст ҷавоб медиҳед ва ҷавоби шумо қабул ва дуруст мебошад. инак муаллимаҷони азиз, мо ба нуқтаи гуфтаи шумо, яъне ки тошхоҷи эсири омадем. ба 6 саволи мо шумо ба ҳамаш дуруст ҷавоб додед. инчунин ба набераи шумо раҳмат ки ба шумо дуруст кӯмак кардам ва ба саволи шумо ҷавоби дуруст додам. маблағи бурдкардаи шуморо мо тариқи ҳамёни электронӣ, ҳамзамоне ки шумо ҳамёни электронии бонки Арвандро ба телефонтон насб кардед, ба рақами телефони шумо ки бо мо шумо пешниҳод кардед мо мегузаронем ва шумо метавонед тариқи электронӣ бо маблағи бурдкардаи 500 сомонитон пардохтҳоятонро, хизматрасониҳое ки ҳаст истифода баред ва пардохт намоед. албатта ман истифода мебарам. ассалому алайкум, хуш омадед ба такси Араванд. ман ронандаи шумо ҳастам ва сафари шумо имрӯз ройгон мебошад. алайкум ассалом. бисёр хуб. имрӯз мо барои шумо як пешниҳоди ҷолиб дорем. бозии кӯтоҳ бо бурди пулӣ мебошад. шумо омодаед иштирок кардан ба? албатта омода. хеле хуб, бошад, рафтем. саволҳо аз оддӣ каме ба мураккаб меравад. мо метавонем сар кунем? сар мекунем. хеле хуб.
якумин савол саволи оддӣ мебошад. Уқёнуси калонтарин, яъне ки уқёнуси калонтарини дунё кадом аст? Вариантҳои ответ: уқёнуси Атлантика, уқёнуси Ором, уқёнуси Ҳинд ва уқёнуси яхбастаи шимолӣ. албатта ин уқёнуси Ором мебошад. бале, ҷавоби шумо дуруст мебошад ва ба як савол шумо ҳамагӣ аллакай дуруст ҷавоб додед. хуб, то ман дуюм саволро ба шумо пешниҳод кунам, каме дар бораи худро муаррифӣ мекардед. ман Раҳимов Ҳасанҷон мебошам. шаҳрванди Тоҷикистон, истиқоматкунандаи ҳамин шаҳри Хуҷанд мебошам. бо тиҷорат кору фаъолият дорам. бо тиҷорат. айни замон ба шолканот барои харид рафтед садаед? бале, камтар хариди рӯзгор карданда кор буд. беҳтарин. хуб, мегузарем ба саволи дуюм. аксия, яъне ки саҳмия чист? тарҳи нарх, яъне ки скидка бо забони русӣ, ҳисса дар ширкат, тӯҳфа ё ин ки облигатсия? фикр мекунам шумо тиҷорат ки кор кардагӣ ба ин савол дуруст ҷавоб медиҳед. ба ягон ширкат, ба ягон корхонаҳо саҳми худро гузоштанд, яъне ки дар ҳамон ширкат ҳисса доштанд. ҳисса доштанд. бале, ҷавоби шумо дуруст мебошад. шумо ба ду савол аллакай дуруст ҷавоб додед ва бурди шумо 100 сомониро ташкил дод. анарам хотиррасон мекунам ки дар оянда агар ба дигар саволҳо нодуруст ҷавоб диҳед, локин 100 сомониро шумо ба даст меоред. харидба ёрдам шуд. харидба. инак ғайр аз ин ман ба шумо боз як пешниҳод дорам. чӣ хеле ки шумо гуфтед ба харид рафта истодед, дар ширкати бонки Арванд маҳсулоти тезқарз доранд, яъне ки овердрафт мегӯянд. барои мизоҷҷон ва дар ҳангоме ки маблағ ба зарурӣ лозим мешаванд, метавонанд ба даст оранд то 3000 сомонӣ. барои он ба шумо ҳамёни мобилии бонки Арвандро аз Play Market ё ин ки App Store ба телефонатон насб кардан лозим. дар он ҷо онлайн идентификатсияро гузашта дар банди қарзҳо тезқарзро интихоб кардан мумкин ва ба шумо то 500 сомонӣ ҳамчун мизоҷи аввал пешниҳод мегардад ва шартҳояш хеле ҳам осон мебошад. ба 2 моҳ инчунин 10 рӯзе ки шумо ҳангоми қарзро то 10 рӯза пардохт кардед, ягон фоиз гирифта намешавад. агар мана писанд ояд, шумо метавонед аз телефонатон ҳозир насб кунед ва истифода баред. ҳозир худаш прямо мешад ин корро кард. албатта, мана то рафтанамои шумо метавонед онро насб кунед ва истифода баред. аз Play Market гуфтида? албатта. дарозтарин дарё дар Тоҷикистон аз рӯи ҷараён кадом аст? дарёи Зарафшон, дарёи Панҷ, дарёи Вахш ва ё ин ки дарёи Кофарниҳон? ҳама саволосе ки қиин мешавад. ба фикри ман дарёи Зарафшон бошад. дар ин ҷавоби охирин ё ин ки шумо аз хизматрасониҳо, яъне ки занг барои дӯсту ёр, ё ин ки ҷавоби хато шавадам қабул кунам? охирин ҷавоби шумо? бале, қабул кунед. Зарафшон. хуб, рости гап мутаассифона ҷавоб нодуруст мебошад. дурусташ дарёи Панҷ мебошад. шумо ҳеҷ гап не, шумо ҳаққи ҳуқуқи як хатогӣ доштед, локин ҳоло ҳаст ба шумо бо занг барои дӯстатон то ки ҷавоби дуруст гиред. инак чорумин савол. пойтахти Сомониён кадом шаҳр буд? яъне ки ин саволи таърихӣ мебошад. дар давраи Сомониён, пойтахти давлати Сомониён кадом шаҳр буд? вариантҳо: Самарқанд, Бухоро,
хуҷанд ва ё ин ки балх. хотиррасон мекунам шумо як занг барои кӯмак ба дӯсту ёратон метавонед. мананда звонок другум буда. Дуруст аст. Хай занг занем. Хуб, ба ки занг Хато накунем. Ба як дӯстам занг мезанем. Хуб. Шояд вай донад. Алло, салом алейкум. Салому алейкум, ака. Шумо дуруст? На, саломатитон доред? Шумо хушем, ака. Ташвиш накардам шумоя? Не, баҳадур, ака. ҳамин шумо таъриха нафс хондагӣ гуфтед ки якчанд бор такрор кардагӣ будед, ҳамин ба як саволи таърихӣ баромад, як ҳамин шумо ба як конкурсҳо иштирок кардосиян? Як савол шуд ҳамина. Кӯмаки шумо ёрдам дар кор буд кӯмак. Гӯш мекунам, ака. Давлати пойтахти давлати Сомониён кадом шаҳр? кадом шаҳр аст? Ин савол. Варианти А хуҷанд, Варианти А Хуҷанд, бухоро, варианти Б Бухоро, сони баъд самарқанд сони баъд Самарқанд ва балх. ва ё ин ки Балх. Ако, хато накунам, агар байни Самарқанду Бухоро, не ки предпочтителям Бухоро. Манам ҳамин чиза тақрибан фикр кардосем, лекин иштибоҳ накунам гуфта бо шумо ба занг задан. Яъне ки давлати шаҳри Бухоро буд. Бале, пойтахти давлати Бухоро буд. Барои кӯмак раҳмат. Хуб, хай мебинем ҳозир як бор ҷойти. Раҳмат, хуб, саломат бош. Хуб, раҳмат. Хушки бошад, барои мана фикри худамам тақрибан ё Самарқанд ё Бухоро буд. Мана дӯстамо гуфтанд ки Бухоро. Хай биёед Бухороро интихоб мекунем. Табрик, дӯстатон хато накарданд. Ҷавоби дуруст Бухоро мебошад. Раҳмат. Хуб. Саволи панҷум. Диверсификатсия чист? Вариантҳо: ҷамъ кардани пул дар кӯзача, тақсим кардани сармоягузорӣ ба дороиҳои гуногун, болоравии нарх ва ё ин ки қарз. Варианти се чӣ буд? Варианти се ин бологузории нарх, варианти ду тақсим кардани сармоягузорӣ ба дороиҳои гуногун. Ана. Яъне Ана ки ҳамин варианти дуюм шед. варианти ду. Варианти дуюм. Вариантро қабул кардем. Ҷавобатон дуруст мебошад. Табрик. 5 савол ба ҷавоб додед. Дар охир як савол дорем. Ҳамин ки ба як савол ҷавоб додед, шумо бурд мекунед. Саволи охирон, шашум савол. Бо диққат гӯш кунед. Шумонда аллакай на занг ва на ҷавоби нодуруст мондагиш не. Охирин савол. Муаллифи китоби қонуни илми тиб кист? Ин Абу Абдуллои Рӯдакӣ, Абу Али ибни Сино, Умари Хайём ва ё ин ки Берунӣ. Алқонун, алқонуни тиб. Алқонуни тиб. Ба фикрам ҳамин Абу Али ибни Сино бошад. Ин охирин ҷавоби шумост? Зеро ки Рӯдакӣ сардафтари адабиёти тоҷик буд. Дуруст. Абу Али ибни Сино фикр мекунам ҳамин Абу Али ибни Сино. Абу Али ибни Сино. Хуб. Ҷавоби шуморо қабул кардам. Дар ҳақиқат дуруст. Инчунин дар Европа ҳамчун Авиценна ном дорад. Авиценна дар бале. Раҳмат. Табрик, шумо ҳамагӣ ба 5 савол ҷавоб додед Баша. ва бурди шумо 250 сомониро ташкил дод. Хеле ки мо гуфта будем, ба 2 савол, ба 4 савол дуруст ҷавоб дед, 250 сомонӣ бурд мекунед. Ҳозир мо ба ҷои гуфтагитон омада расидем. Дар он ҷо ман тариқи ҳамёни электронӣ, чиқдр ки шумо нақд кардед дар телефонатон, онро ба шумо мегузаронам. Барои иштирок дар бозӣ ба шумо миннатдорӣ баён мекунем. Бо шумо хеле аҷоиб буд. Раҳмат. Фаҳмидем ки хеле бисёр медонистед. Инчунин дӯстатон ба шумо нағз ёрдам кардам. Дар онда боварӣ дорем ки шумо бо бонки Арван ҳамкорӣ менамоед. Албатта бисёр барномаи хуб ташкил кардитон. Албатта миннатдор, барномаи бениҳоят хушҳол.
бо мана ина бинед ки рӯзи харид ба рафтосагӣ манда бо шумо мана кӯмак шуд як қисми харид. албатта истифода баред аз тезқарз бинед, истифодаи тавсия диҳед барои дӯстон. албатта истифода мебарем. раҳмат ба ташкилкунандагони ҳамин барнома, ҳамин кор, ташкилкунандагон миннатдории худро мерасонам. раҳмат ба шумо. ба ҷои гуфтанатон омада расидем. Шумо метавонед хариди худро давом диҳед. раҳмат ба шумоёну раҳмат ба ташкилкунандагон низ раҳмат мегӯям. миннатдор. Саломат бошед. Хуб. раҳмат. ассалому алайкум, хуш омадед ба такси Арванд. ман ронандаи шумо имрӯз ҳастам ва хатсайди шумо имрӯз ройгон мебошад. инчунин имрӯз мо барои шумо як пешниҳоди ҷолиб дорем. бозии кӯтоҳ бо бурди пулӣ мебошад. шумо омода ҳастед барои иштирок кардан? бале. хеле хуб. ман нозанин донишҷӯ мебошам. дар шаҳри хуҷанд зиндагонӣ мекунам. хеле хуб. инак сар мекунем. якум саволи ман ба шумо. сабуктарин газ чӣ ном дорад? яъне кадоме аз ин газҳо мебошанд? якум ин ҳидроген, дуюм оксиген, азот ва гази карбон. хотирсон мекунам ин саволи оддӣ мебошад. варианти б. варианти б оксиген, не. ҳидроген. дуруст, бале, ҷавоби шуморо қабул мекунем. ҷавоби шумо дуруст мебошад. хуб, дуюм савол инчунин саволи оддӣ мебошад. ааи ин яъне ки аббревиатураи кӯтоҳ мебошад. чӣ пур карда мешавад, яъне ки чӣ ном дорад? андоз аз музди меҳнат, андоз аз арзиши иловагӣ, ҷарима ё ин ки легализатсия. варианти б. варианти б яъне ки андоз аз арзиши иловагӣ. бале, чӣ хеле ки агар шумо ба аббревиатура нигоҳ мекунед, ааи андоз аз арзиши иловагӣ мебошад. ҷавоби шумо дуруст аст. инак табрик, нозанин, шумо ҳамагӣ ба ду савол дуруст ҷавоб додед ва бурди шумо 100 сомониро ташкил дод. ҳангоме ки агар шумо нодуруст ба дигар савол ҷавоб додед, ҳатман 100 сомониро бурд мекунед. хуб, саволи сеюм. чӣ хеле ки шумо донишҷӯ мебошед, ботаника чиро меомӯзад? вариантҳо: ҳайвонотро, растанириҳоро, ситораҳоро ва сангҳоро. растаниҳо. растаниҳоро? дуруст, бале. ботаника ин дар бораи растаниҳо мебошад. боз хотиррасон мекунам, шумо ҳолӣ аз ягон кӯмак истифода набурдаед. саволи каме мураккаб мегузарем. кӯли саразм, яъне ки саразм кадом сол ба рӯйхати ЮНЕСКО ворид шудааст? вариантҳо: соли 2000, соли 2005, соли 2010 ва соли 2015. чӣ хел савол, нозанин? мураккаб. 2015. 2015. нозанин, мутаассифона хато мебошад. ҷавоби дуруст соли 2010. ЮНЕСКО кӯли саразмро ба рӯйхати ЮНЕСКО ворид кардааст. хуб, ҳеҷ гап не. шумо ҳаққи ҳуқуқи ба як савол хато ҷавоб додан доштед. инак нозанин, ҳамагӣ ду савол мондааст. саволи панҷум. иди қадимаи баҳор чӣ ном дорад? варианти а рамазон, варианти б наврӯз, варианти с меҳргон ва варианти г иди сада. фикри ман наврӯз. иди наврӯз яъне? бале. дуруст, ин иди наврӯз мебошад. хуб,
инак нозанин саволи охирон ки шӯришро дар хуҷанд барои зидди муғулҳо роҳбарӣ кардааст? Вариантҳо: Восе, Темур Малик, Спитамен ва Деваштич. Саволи таърихӣ мебошад ва саволи каме мушкил мебошад. хотиррасон мекунам ки шумо занг ба дӯсту ёратон доред то ки ба шумо кӯмак кунанд. метавонед истифода баред. охирин савол мебошад. занг мезанам. занг мезанед? хуб, ба ки занг мезанем? ба дугона. хеле хуб, интизор мебошем. Привет, Мейрон. Привет, как ты? Все хорошо? Меша, Нахс, ты дружный? Ага, Шахмар. Мейрон маози ваянда иштирок досиям банки Арванде, такси Арван. Ман вақти саволам буд. Чё савол? Аҳаи саволи таърихӣ. ки шӯришро дар хуҷанд ки шӯришро дар хуҷанд бар зидди муғулҳо бар зидди муғулҳо ба роҳбарӣ кардааст. ин варианти А Восе, варианти А Восе, Темур Малик, Темур Малик, Спитамен Спитамен ва Деваштич. ва Деваштич. Ой, Темур Малик. Темур Малик. шумо розӣ ҳастед бо ҷавоби дугонатон? Бале. қабул мекунем ва табрик менамоем. шумо дуруст ҷавоб додед. ҷавоби дурусти Темур Малик мебошад. Спасибо, Мейрон. Хуб. На здоровье. Нозанин, шумо ҳамагӣ ба 5 савол дуруст ҷавоб додед. чӣ хеле ки мо гуфта будем, аз 4 савол изофа ин 250 сомонӣ бурди шумо ташкил дод. барои маблағҳоро ба даст овардан шумо ҳамёни электронии Арванро дар телефонтон насб кардагӣ доред? шумо Бале. доред? Истифода мебаред? Бале. барои чиҳо истифода мебаред? гузаронидан. пардохтҳо. Бале. хеле хуб. ҳозир мо шумо ба 250 сомониро мегузаронем ва боварӣ дорем ки дар оянда барои пардохтҳо шумо аз ҳамёни электронии бонки Арванд васеъ истифода мебаред. саломат бошед, хонобод бошед. Нозанин.